Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Бародарои азиз, ина бо ҳашари чандуми моина дар оронгоҳи деҳаи Гулрез. Ина бачаҳо даҳо уноҷа аполов казайсан. Неҷа мо, неҷа қатяка Алишер, Маҳмад Сафо, неҷа дашкайсин. Ина на бобои Салмоншоҳ чоя бардоштестай. Ина Эмомалия қати Шаҳаншоҳ. Ина кор рафтаисааст. Ина чоя. Хай бо давоми видеора павловчико съёмка менем. Ина ака ифтихора. Ида бригадаи мо да тарафи мо кор кайсааст. Ҳай бригада мо 4 касем. Инаҷа 4 касига да ҳо ноҷа. 4 касига да Аполовка, 4 касига битон мехтайсанд. Процесс нормально рафтайсанд. Кайф хора. Ина ма таблоки Сайдо. Ина раиса. Ина бародаро кор рафтайсанд. Касе мега ки кор нарафтайсанд, дурӯғ меган. Кор 100% рафтайсанд. Итари гап нест ки кор нарафтайсанд. Ина нигаҳ кун. Ина акай додай. Ина бо нурублора биқати ама. Е гап нест. Ресниса омадагия. Тра? Ана чи? На процесс рафтайсааст. Кал бокирам кор кайсааст. Я бача.